درود بر тамошобинони азиз. Ин навор дар вилояти хавасиёни ҷумҳурии Куриёи Ҷанубӣ гирифта шуда истодааст ва чӣ хеле медонем, ҳоло Куриёи Ҷанубӣ яке аз гирифторони башиддати вируси корона аст. Вале мақсади наворгирии мо ҳамин аст ки бо вуҷуди ин вирус дарҳои масҷид дар аксари шаҳракҳои ин ҷумҳурӣ боз аст ва намозгузорони мусулмон, яъне ки он нафарҳое ки муҳоҷир ҳастанд, мусулмон ҳастанд, метавонанд бемамоният дар ин масҷидҳо намозгузорӣ кунанд, ҳатто намози ҷумъаро. ана инҷо мардуми мусулмон, яъне муҳоҷирони мусулмон бо дастаҷамъӣ як таххонаеро иҷора гирифтаву масҷид сохтаанд, то ки аз намози ҷамоат бебаҳра намонанд. ана ин масҷидам ном дорад Масҷиди баран Мосқо.